be scared, we your friends here. این سراینده ҳавобаланд нест, беғараз аст, ба саволҳо мушаххас рӯи рост ҷавоб мегардонад. Чашмон сиёҳо, умуман намефаҳмам, чаро чашмак задеду гап назадед ва ё чашмони оҳумонанди худи хаём дили шуморо бурдааст ки аз гап мондаед. бале, дӯстони азиз, ёдрас шудам ба маварид аст ки имрӯз дар меҳмонии мо яке аз сарояндаи хушовоз, сарояндаи ҷавон аст ки таронаҳои муҳим самимии худро баҳри мухлисонаш месарад. Хаём Хаёлбеков ҳузур доранд. Рӯз бахайр. Салом алейкум, хуш омадед. Саломат бошед Бирӯзҷон. Пеш аз ҳама мехостам миннатдории худро бар шумо баён намоям. Саломат бошед. Ба барномаи худ таклиф намудед ва дар навбати дуюм мехостам дуруду саломи бепоёни худро ба кулли шунавандаи радиои Азия Плюс ва ба кулли шаҳрвандони ҷумҳурӣ расонам. Бигзор рӯзашон ба хайру шодӣ буд. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. аз дидоратон бениҳоят шод ҳастем ва албатта ки дар соати аввал гуфта будем ки дар меҳмониямон ки мешавад шунавандагон бохабар ҳастанд. яке аз мухлисонатон аловатшо саволашонро ба Viber чат ирсол намуданд. мепурсанд шумо ки сароянда ҳастед, раваду ба саҳнаи калон ҷоиз нашавед. агар зиндагӣ маҷбур созад, аз корҳои вазнини зиндагӣ шарм намекунед? Не, албатта бисёр саволи хуб доданд ва санъати ин ба мисли спортам гӯем хато намекунем, як бахт аст. шояд ба кас муяссар мешавад ки соҳиби саҳнаи калон гардад ва агар нашавем онро афтода намешавем. не, аз ин гуфтан лозим аст ки имрӯзҳо аллакай қадамҳои худро устувор гузошта истодаед дар иҷодаи санъат ва насиб карда бошад ки саҳнаи калонам низ насиби шумо гардад. иншоалло кӯшиш менамоем. ва мегуфтед пеш аз овозхон шудан машғули кадом корҳо будед? чанде пеш ба мо нақл кардед. мехостем ки инро мухлисонатон бишнаванд дар пахши мустақим. бале, ман баъди хатми донишгоҳ дар аввалин бонки молиявӣ хурд, яъне дар ин бонк ба ҳайси корманди шӯъбаи қарзӣ кору фаъолият мекардам ва чун мери санъат ҳанӯз аз айёми кӯдакӣ дар дилам ҷо карда буд ва ин чиз маро беқарор намонд ва ман аз кори худро бас кардаму қадамро ба санъат гузоштам. айни замон месароям ва эҷод мекунам. якум таронае ки сароида шуда буд аз ҷониби шумо дар чанд солагӣ буд? сарфи назар таронаи шумо бошад ё ин таронаи дигар нафар? бале, бори дигар қайд мекунам ки ин ҳанӯз аз айёми кӯдакӣ дар дилам мери санъат ҷо карда буд ва ман пайваста дар кӯдакӣ дар ёд дорам бо ҳамроҳи падарам ки ба ин ё он маъракаҳо мерафтем, дар он ҷо кӯшиш мекардам ки як суруд хонам. яъне ки падари шумо аз ин меборад ки санъаткор? вай кас санъаткор нестам, вай кас умуман намехостанд ки ман санъаткор шавам. коргари ҳарбӣ ҳастанд ва мехостанд ки ман низ ба монанди он кас ҳарбӣ бошам. бале, ин лозим бошад мери санъат. бале, хоб умуман кадом тарона сароида шуда буд? аз кадом тарона намедонам. ягон таронае ки мешавад ки барои дар айёми хурдиам низ як тарона сабаб мешавад ки меҳрдучанд мегардад, боз дар фикри анамон тарона сурудсароӣ мешавад инсон. албатта дар кӯдакӣ ман ягон таронаи худро надоштам ва пайваста устодони санъатро гӯш мекардам ба монанди шодравон Кароматло Холбонов, Муборакшо Мирзошоев, Фурухашод буд ва Далер Назаров ба монанди ё дигароно устодони санъатро гӯш мекардам ва дар ҳамин ҷо устоиста мери худро пайдо кардам. сурудонияшонро месароидам. ман медонам ки бисёриё мехоҳанд ки санъаткор шаванд ва ё ин ки ҳунарманд овозашонро ҳамагон бишносанд ва гӯш kunанд таронаҳояшонро. аммо дар ин ҷо як савол ба миён меояд ки аз дасти на ҳама меояд сароянда шудан. ин ба монанде ки бисёриҳо ба караоке мераванд, мехоҳанд ки сароянда шаванд, аммо ба орзуи худ намерасанд. дар ин ҷо бояд истеъдоде дошта бошад. ин мардро, Хаём Хаёлбековро аллакай худодод гуфтан ҳам мумкин аст. садое ки дорад, бале, таронаҳое ки месарояд ба ҳамагон ҳадия месозад, ин аллакай берун аз он нафароне ки дар караоке ҳастанд доимо. хоб, барнома мепурсанд бархе аз сарояндаҳо паси пардаи саҳна дигаранд. хислати Хаём паси парда чӣ? ин аз паҳлӯ вайтар аст. инро ман ҳеҷ чиз гуфтан наметавонам. шояд мухлисон худашон донанд, санҷанд чӣ гуна хислат дорад, чӣ гуна рафтори умуман паси саҳнавӣ аст. лек дар ҳақиқат худи инсон чӣ гуфта метавонад дар ин лаҳза бошад? гуфта метавонад ки дар хона фарз кардем шояд хоксориашро ман ин лаҳза бояд гуфтан ба маврид аст ки бо Хаём лаҳзае ки суҳбат мекардем, на он қадар суҳбати дароз буд, лек муддате ки 1-2 дақиқае ки суҳбат дар яке аз консертҳое ки радио Азия Плюс дар он ҷо бошад ташкил кунанда буд он консерт, суҳбат мекардем. як
чизро медонам ки нафари хоксор аст беният ин аз як тараф аст ман рӯзе ҳастам аммо дар хона мех зада метавонед албатта ман корои хонаро пайваста мекунам ба анҷом мерасонам ин кадом корҳо бошад ин корои барқӣ бошад шикасту рехти рӯзгор бошад таба тамоми корҳоро мекунам агар ки пагоҳ вақт пайдо накунед ҳамсаратон занг зад аллакай вақт пайдо накарда нақш тартиб аст пешакӣ аллакай тартиб дода бошад ки чӣ кор бояд кард дар ин ҳафта хоб хаём ман беният мехоҳам ки ин лаҳзо як садои аммоас асбобе ки дар назди шумо аст медонам ки доимо бо ин асбоб шумо мебароед рӯи саҳна чаро маҳз гитара ин асбобро дӯст медоштам ва ин асбоби гитара маҳз барои эҷод намудани ин ё он оҳанг қулайтар аст қулайтар аст вақте ки ин асбобро дар даст мегирам баъзан вақт илҳомам вақте мебиёяд метавонам ягон сурудро эҷод намудам бале хоб ин гуна ҳолату зиёд мешаванд ки на ҳама вақт ин аз табъи инсон вобаста дорад ва мешаванд боре ки мисоли гитара ин асбобро ба даст мегираму як илҳом меояд ва ягон суруд дар ёдам меояд месароям ва онро сабт менамоям дар диктофони телефони худ хаём ин кори як кори нағз мешуд агар ки ин лаҳзо гитараро дар даст мегирифтед кадом таронае ки ин сарфи назар таронаи шумо бошад таронаи дигар нафар бошад таронае ки ба шумо ин лаҳзо намедонам ба дилатон наздик аст ҳамон таронаро сароед пеш аз оне ки шурӯъ мекардед мехостам як чизи дигарро пурсон шавам ки сурудҳои шумо муаллифӣ аст ва ё ин ки агар ҳа матни ин сурудҳоро кӣ менависонад ба шумо бале масалан мегирем суруди чашмонсёро ин сурудро бори аввал яке аз мутрибони хушовоз дӯсти ман дар назди ман саруда будан ин сурудро ман ҳанӯз донишҷӯ будам ва ин сурудро ман дӯст доштам ва ин сурудро он кас ба дигар тавр дар пеши ман суруда буд ва манам хеле кӯшиш кардам ки вақте гуфтам албоми худро сабт менамоям ин сурудро ҳатман дар он ҷо дохил мекунам ва ин сурудро ман бо ҳамроҳи мутрибони худ бо ҳамроҳи бачаҳо ба усули худ карда ба сабки худ даровардему сабт намудем ва дар интихоби матн хеле душвор буд маҳз барои ҳамин суруд ва бори ман вориди китобхона гаштам ва дар он ҷо як китоберо гирифтам ки дар он ҷо рубоиятҳои бисёрам хуб навишта шуда буд ва ин китоб аз Шодравон Эътибор Юсуфӣ буданд ва матро аз китоби Шодравон Эътибор Юсуфӣ интихоб намудему сабт намудем аҳсан мегӯям ба шумо дарахат тасаввур кунед лаҳзо оҳанг дар дил ҳаст оҳанг дар фикр аст ва ба китобхона дар омада китобро гирифта як бора матну пайдо карда ва суруд эҷод кардан аҳсан ба шумо диққат ба шумо пеш аз сурудан як чизро мехостам қайд намонам садоям каме хаста аст ва кӯшиш мекунам саломат бошед ташаккури зиёд منم دیوانه چشمی سیاه یک دانه من جانانه من اسیر و واله روی چومان یک دانه من جانانه من مسوزانم کنار درد اجران یک دانه من جانانه من که استم غرق دریای نگاهت یک دانه من جانانه من چشم سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گب نمیزنی چشم سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گب نمیزنی مرا آغوش از بحر خدا کن یک دانه من جانانه من دلم را خالی از درد و بلا کن یک دانه من جانانه من وجود دردمند را میر بخشان یک دانه من جانانه من لبم را بر لبانت آشنا کن یک دانه من جانانه من
چشمان سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گب نمیزنی چشمان سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گب نمیزنی چشمان سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گب نمیزنی радио Азия Плюс мавҷи 107 FM шоу барномаи Набзирӯз ва суҳбатро идома медиҳем. Ҳама ба ҳамдигар як хел орзу кунанд, орзуи ман дигар аст. Мехоҳам ки дар хоби ширини ҷавон духтаракон Хаём Хаёлбеков ояду ҳамроҳ бо гитараи худ ва таронаҳояш шуморо хушнуд созад. Дар меҳмонии мо дӯстони азиз ёдрас мешавем ки сарояндаи нотакрор Хаём Хаёлбеков мебошад. Хуш омадед бори дигар Хаёмҷон ва сафарҳое ки доштед ва ба наздикӣ ба куҷо сафар мегиред дар ин бора маълумот медодед. ба наздикӣ дар 22 декабр дар шаҳри Москав як фестивал он ватаноне ки бурун аз марз ҳастанд мехоҳанд як фестивали калон ташкил намоянд ва ба чунин хулосае омаданд ки маҳз аз Тоҷикистон як чанд гурӯҳ рафта дар ин фестивал ҳунарнамоӣ намояд ва дар қатори ин ман низ дар қатори ин ҳунармандон ҳастам ва мо тасмим гирифтем ки дар ин фестивал иштирок намоем ва 22 декабр ин фестивал баргузор мегардад. Мо бо мутрибони гурӯҳи Шамс машқу тамрин карда истодем ҳар рӯз ва чунин ният аст ки дар ин фестивал яъне ҳунарнамоӣ намоем. мубори аз тариқи вайбер чат мепурсанд. ассалому алайкум ва Хаём кадом донишгоҳро хатм кардааст? ман донишгоҳи славяниро хатм намудам ва дар шӯъбаи муносибатҳои байналмилалӣ яъне дипломатия ин шӯъбаро хатм намудам. беҳтарин дигаре бошад ки умуман ба санъат робита низ надорад. мо ҳам ғам нахӯред, яке аз мо гумрукчӣ ҳастем, дигаре бошад. ту чӣ будӣ? фаромӯш кард. ман дар инҷо бошад рости вайберчатро хонда истода будам, не аз рӯи ихтисос бошад ман ҳуқуқшинос ҳастам. бале савол омадааст. Хаёми азиз, садоятон хаста набошад, бисёр садои форам ва суратҳои ҷолиб доред. оё нияти баргузор намудани шаби эҷодиятонро доред ё на? нияти шаби эҷодӣ куневу мехоҳам консерти худро дар Душанбе, дар шаҳри Душанбе баргузор намоям, чун нахустин консерти ман бо таклифи онам ватаноне ки бурун аз марз буданд дар соли 2018 дар Москав, яъне дар саҳнаи калон аввалин бор консерти худро дар шаҳри Москав нишон додам ва чунин ният дорам ки мехоҳам дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри маҳбубам ки ин шаҳрро хеле дӯст медорам, дар инҷо консерти худро баргузор. беҳтарин, яъне ки нақшо дар соли 2020 ҳастанд. албатта насиб карда бошад. ва Хаём, дар умуман альбоми шумо чанд суруд ҷо шудааст? дар албоми ман хато агар накунам 12 суруд. 12 суруд аст. иншолло боз як альбоми дигар мешавад дар соли нав, дар соли 2020. иншолло. Немо, шунаванда мухлиси шумо добрый день мегӯянд. Передайте привет Хаёму Хаёлбекову, поклонница этого певца. Если можно, пусть сердечки, поет, сердечки. пожалуйста, одну свою песню живым голосом. Заранее спасибо. хоб Хаём, акнун бошад бори дигар хоҳиш мекунем аз шумо то ин ки гитараро дар даст гирифта як таронае ки ин лаҳзо кадом таронаеро нанавиштанд рости? Немо лек таронае ки кадом таронаешон набошад бихоҳанд. бале як одат дорам, вақте ки асбоби гитараро мегирам баъд дар фикр мезанам ки кадом таронаро. бале кӯшиш мекунем. لبهای سردم جان گرفت از ساغری لبهای تو دیوانگی دارد دلم از عشق و از سودای تو لبهای سردم جان گرفت از ساغری لبهای تو دیوانگی دارد دلم از عشق و از سودای تو نای na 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 دانم نگاه مست تو آتش به ساغر میزنن
دانم نگاه مست تو آتش به ساغر میزند، در آسمان عشق تو مرغ دلم پر میزند، مرغ دلم پر میزند، مرغ دلم پر میزند. لبهای سردم جان گرفت از ساغری لبهای تو، لبهای سردم جان گرفت از ساغری لبهای تو. دیوانگی دارد دلم از عشق و سودای تو، دیوانگی دارد دلم از عشق و سودای تو.